ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон назди 33 микрорайонда ҷойгир мебошад. дар ин ҷо мактаби Умари Хайём, аз ин тараф худи 33 микрорайон ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино ва маҷмӯаи истиқоматӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага кардагианд бо масоати 75.8 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, ин даромадгоҳ, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷра. аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. назди 33 микрорайон, пушти мактаби Умари Хайём, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. варианти бениҳоят хуб аст. фавран фурӯхта мешавад бо нархи 549 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.